таътили тобистонаро кӯдакон ҳар гуна сипарӣ карда истоданд. Ин гурӯҳ аз аввалин лаҳзаҳои таътил пайи омӯзиши ҳунари дуретгарӣ шуда, то имрӯз аллакай интихоби дурусти маҳсулоти дар ин кор истифодашавандаро омӯхтаанд. Корҳои аввалинашонро бо кӯмаки устодон пешниҳод намуданд, ки воқеан ҳам диданиву ҷолибанд. Дар ин маҳфил тӯли 3 сол кӯдакону наврасон ба тариқи ройгон нозукиҳои ҳунари дуретгариро ба пуррагӣ аз худ намуда, ҳамчун мутахассисони касбӣ ба камол мерасанд. маҳфили мазкур бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ таъсис дода шуда, дар 2 баст фаъолият мекунад. бахшида ба соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мо тасмим гирифтем ки маҳфили дуретгарӣ ташкил намоем. кӯдакон ва наврасони 4 ноҳияи шаҳри Душанберо фаро гирифтем ва дар ин ҷо ҳамарӯза асосан дар фасли тобистон ки таътили тобистона сар мешавад, ин кӯдакон омада дар ин ҷо номнавис мекунанд, нозикиҳои касби дуретгариро яъне меомӯзанд. бо истифода аз адабиёти гуногун шогирдон дар маҳфил зарфҳои қадимаи даррӯзгор истифодашавандаро сохта, бо ин васила ҳунари қадимаи дуретгариро рушд медиҳанд ва ашёҳоеро месозанд, ки қариб аз байн рафтаанд. ин талошу ҷустуҷӯ пеш аз ҳама ҳисси худшиносиро дар замири наврасон бедор мекунад. мо аз рӯи барномаи таълимии худ ки инҷо ҳаракат мекунем ки он чизои ҳунарҳои мардумие ки дар давраи қадим табақтарошӣ, қошуқтарошӣ ва он чизое ки дар рӯзгор ҳар рӯза барои зиндагии одамон даркоранд, ҳамаҳоро ташкил кардем ва шогирдони мо мустақилона метавонанд ки дар дарсгоҳҳои барқӣ ин корро иҷро намоянд. муъминшоҳ музаффаров, омӯзгори маҳфили дуретгарӣ, зимни суҳбат таъкид намуд, ки мо дар рафти таълим истеъдоди шогирдонро хуб мушоҳида мекунем. онҳое ки воқеан ба касби дуретгарӣ шавқ доранду пайваста пайи ҷустуҷӯ ҳастанд, кӯшиш мекунем барояшон ҳама нозукиҳои ҳунарро омӯхта, дар оянда аз онҳо чеҳраҳои муваффақро дар ин самт омода кунем. ҳарчанд касб каме меҳнатталаб аст, лек барои аъзоёни маҳфил хеле ҷолибу шавқовар сипарӣ мегардад. албатта ҳар як инҳо аз рӯи шавқу ҳавас, аз рӯи истеъдодашон, яъне инҳо назорат карда мешаванд ва аз байни инҳо беҳтарин хонандагоне ки онҳо шавқ доранд, онҳо мо бештар аҳамият медиҳем ва дар оянда инҳо ҳамон касбро яъне пеш мебаранд. дар зиндагӣ ба онҳо хеле ҳаррӯза даркор аст. он якум бор аст ки дар ин ҷо иштирок карда ва касби дуретгариро интихоб кардам. ман мехоҳам ки дар оянда ин касбро рушд диҳам. мехоҳам дуретгариро хуб биомӯзам ва дар рушди ҳунарҳои мардумӣ сам гузорам. ҳоло ки таътил тобистона аст, мо меоем ки касб биомӯзем. боварӣ дорем ки ин шогирдоне ки мо дар ин муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасон шаҳри душанбе таълим медиҳем, барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун шахсоне мебошанд ки дар арсаи умумии ҷаҳонӣ дар озмунҳои гуногун иштирок карда ҷойҳои намоёнро соҳиб мешаванд ва ин ҳунарҳои моро муаррифӣ мекунанд дар байни дигар давлатҳо. он ҳунарҳои мардумие ки қариб аз байн рафтаанд, онҳоро албатта барқарор мекунанд ба монанди табақтарошӣ, оҳангарӣ, чилонгарӣ, мизгарӣ, фулогарӣ, ҳамаи онҳоро бо асари нав яъне зинда ва эҳё менамоянд. маҳсули кори ин ҳунармандони хурдсол то ҳол дар чандин намоишҳо муаррифӣ шуда, аз ҷониби тамошобинон баҳои баландро сазовор гаштааст. новобаста аз синни хурдсолӣ онҳо дарк карданд, ки бояд ҳунар омӯзанд, то барои зиндагии хубро соҳиб шудан ва ҳунарҳои аҷдодиро муаррифӣ кардан аз ҳамин зинаҳо замина фароҳам оваранд. ҳамчунин офаридаҳои аъзоёни ин маҳфил чандин боғу маконҳои фарҳангиро зиннат бахшиданд, ки воқеан ин амали онҳо аз рушди босуръати ҳунари дуретгарӣ дар кишвар гувоҳ медиҳад.